Ассалому алейкум барбар. Ва алейкум акам. Хуби тенҷа акаҷон. Шукр. Ай Внукова душанбе парвоз дори будем. Внукова душанбе имрӯз. Билета чанд харида будем? Билета акай як моҳ пеш гирифта будем, 16 азор гирифта будем. Як моҳ пеш. Ютер дигема. Ютеро. Омади аэропорт Внукова проверка чиқа буда? Проверкам накардам, уна хушту гузаштем омадем. Мақсад баъзе одаморо присеста будан ё ки? Як одаморо присеста будан, як одаморо меприсем. Тамошо он мекард ё ки? Фақат шуморо тамошо мекардем, або гуфтем бинем шумо ки ҳар чанд рӯз акам яда будайда. Беҳтарин акаҷоном ва мардуми тоҷик, мардуми муҳоҷирда чӣ мега ка? Ҳай мардуми муҳоҷира мегем ки дован ака ҳама вақт соз бошанд, саломат бошанд, ҳаракат кунанд ба сӯи хона ака. Зимистон шуда. Бо тобистонда. Бо тобистонда баъди баҳор насиб боша. Ҳамаш худчона нигаҳдор боша. Шумо дар роҳи сафед бошед акаҷон, гап нест. Ассалому алейкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳама нафарҳое ки канали моро ҳама вақт дастгирӣ мекунед, комментариҳои хуб менависед, ай ҳама беҳтараш бовар карда билет мехарем ки ай ҳаматон миннатдорум. имрӯз дар аэропорт Внукова қарор доштем ва хостем дар як-ду масъала шумо да маълумот расонем, чӣ хеле ки дар видеои пештарам мепурсидем ки ай аэропорт Внукова рейсҳоро атменид кардестиян ё ки баъзеҳош парвоз накардестай. Дар ҳамин мавзӯъ ва пеш ай видеоро сар кардан, яъне мавзӯъро гуфтан, агар як дақиқа стоп кунед, подписаться ва лайка биҷиқе, мо да дастгирӣ беҳад хуб мешавад ва завқи видеокунӣ бисёртар мешавад. Бигем хато намекунем. Номерҳоро барои билет мемонум, метавонед ай ки ҷой ба ки ҷой боша телефон кунед, пурсед, иншаллоҳ ҳаракат мекунем, ҷавоб гардонем. Хоб мерем. ай аэропорт Внукова фақат душанбе парвоз мекунад. Кулоб, Хуҷанд, Бухтар парвоз намекунад ва ду самолёт Сомон Айр ва Ютер. Сомон Айр ҳар рӯза вақту соаташ қатъӣ парвоз кардаестай. Нафарҳое ки билет дорем беташвиш ва нафарҳое ки билет гирифтаниен метавонед беташвиш билетотона бигирем. ва Ютер бошад ду рейс парвоз мекунад, якта саҳар, якта шабона. Рейсҳои шабонашам гем парвоз кардаестай ҳар рӯза беопаздани беташвиш ва рейсҳои саҳараш боша баъзе рейсҳоро атменид кардаестем, бигем самолёт парвоз накардаестай. Кадом нафаре ки ай Ютер, ай Внукова душанбе рейси саҳар да билет дошта боша, пешай аэропорт омадан як бор авиакассатон телефон кунед, пурсед ки мақсад ҳамун рейс атменид шидагиай ё ки нашидагиай, барое ки саргардон нашавед. ва бигем нафарҳое ки рейсҳошон атменид шидаестай, дар дигар рӯзҳо 2 рӯз баъд ё ки 3 рӯз баъд ё ки ҳамун рӯза худашда бигем оформид кардаестияна, дигар рӯзҳо да мондестиян ва ҳолатҳои шидаестай бигем ки рейс наздикида нест, билетошонро возврат мекунанд. баъдиш чие ки нафарҳое буданд ки 1 моҳ 2 моҳ пеш билет харидагиян, 7000-8000 рубл пулшона ки возврат мекунанд, айни замон бигем 20-25 ҳазор шидагия билет қимат шидагия, ҳаматон медонед. хоб ҳамиқа маълумот ҳамаш не бар назар бигирем ки ҳамаш не, баъзе рейсҳош ва ай проверкаш ҳастай бигем. баъзеҳоро мепурсанд, баъзеҳоро намепурсанд ва худмон ҳози ба чашми худмон дидем ки мақсад нафарҳоеш ки муомила карда наметавонанд мебаранд, штраф оформид мекунанд ва ҳастанд бародарои тоҷик ки мақсад бигзаронанд ё ки бигем қатъӣ ва муомила ки доранд мегзаронанд ва ҳамин хеле бигем фаҳмидем иншааллоҳ. боқӣ паноҳи Аллоҳ сарбаланд, хонаобод боше. пешай омадан ҳамаи стойкаи регистратсияе ки ҳаминҷада ҳастай, кадомеш ки холӣ боша, боротона, багажтона, ручнойтона кило бикашем ки штраф наспорем барои 1 кило зиёд будан боше ҳама вақт.